ассалому алайкум ҳаводорони задманд, тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон ва бахусус нафароне ки ҳамеша дар ҳамин вақту соат барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон пайгирӣ мекунанд. бо пайдо намудани қаҳрамонони барнома ин лаҳза меҳмони хонадони шумо ҳастем ва итминони комил дорам ки албатта барномаи имрӯзаи мо низ яъне ранги дигар мегирад, зеро қаҳрамонони барномаи имрӯза ғолиби чандин аз олимпиадаҳо, сабқатҳо, ҳамзамон конкурсҳо ва итминон дорам ки суҳбате ки бо эшон дорем воханам ҷолиби диққат хоҳад буд. баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. тамошобинони азиз, қаҳрамонони барномаи навбатии мо Ёсман Розиқова ва ҳамзамон Санам Саидзода. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор ба телевизиони Баҳористон. миннатдорем ки моро ба ин барнома даъват кардед. сараввал дар мавриди худатон каме маълумот диҳед. куҷо таҳсил мекунед? бештар ба чӣ шуғл доред ва аз кадом фан, аз кадом ихтисос, масалан дар кадом машғулиятҳо шумо тавонистед ки муваффақ шавед? марҳамат. ман хонандаи синфи 11 мебошам. дар литсеи рақами 2 барои хонандагони болоиққат шаҳри Душанбе таҳсил менамоям. махсус дар олимпиадаҳои фанӣ аз фани забони русӣ иштирок менамоям. дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи сеюм гаштам аз фани забон ва адабиёти рус. саломат бошед. хуб, шумо? ман Розиқова Ёсман, хонандаи синфи 11-уми литсеи рақами 2 барои хонандагони болоиққати шаҳри Душанбе мебошам. ман иштирокчии чандин озмунҳо мебошам ва иштирокчии олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ. саломат бошед. тамошобинони азиз, ман қаҳрамонони барномаро ба муносибати он ки чанд рӯз қаблтар дар олимпиадаи байналмилалӣ ки дар шаҳри Анталияи Туркия доир гардида буд сафар намуданд, иштирок карданд ва мақомҳои назаррасро ба даст оварданд. аввалан табрик мегӯям шуморо, аҳсан барои шумо ва албатта доир ба ин дастовардатон мо бадтар ҳамсӯҳбат мешавем ва сараввал мехостем аз худи шумо Ёсман суол кунем дар мавриди ба даст овардани ифтихорнума дар мавзӯи иншои беҳтарин ки бахшида ба 110-солагии қаҳрамони Тоҷикистон, шоири халқи Тоҷикистон устод Мирзо Турсунзода доир гардида буд ва ин иқдом низ бевосита бо ташаббуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. хуб, марҳамат, доир ба ҳамин ҳарф мезадед шумо. ин озмун соли 2021 баргузор гардида буд. бахшида ба 110-солагии шоири халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода. ва дар ин озмун ман сазовори диплом гаштам дар мавзӯи иншои беҳтарин. ин озмун аз тарафи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе пешкаш гардида буд. бале, мехостам аз шумо Санам пурсон шавам ки ба забони русӣ бештар таваҷҷӯҳ доред. барои чӣ? масалан чандин забонҳо ҳаст, мо медонем. барои мисол забони англисӣ, забони олмонӣ, забони масалан туркӣ, чандин забонҳо ҳаст ва шумо махсусан забони русиро интихоб намудед. сабаб дар чӣ аст? хоб, ман аз хурдсолӣ бо оилам, бо рафиқонам, бо устодонам ба забони русӣ сухан мекардам. инчунин ман дар синфи русӣ мехонам айни ҳол ва ҳамаи фанҳо, ҳамаи дарсҳоямон бо забони русӣ мегзаранд ва ғайр аз ин ман хеле ин забонро дӯст медорам, чунки талаффузи он, хониши он хеле шавқовар мебошад ва ба ман ин хеле писанд аст. шумо соли 2021 дипломи дараҷаи 2-ро ба даст овардед ва инам барои пешниҳоди кори илмӣ, тадқиқоти дар мавзӯи журналистика, педагогика ва психология. дар мавриди ҳамин мехостем чанд маълумот ба худ бигирем. ин иқдом ҳамасола аз ҷониби Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш мешавад ки соли 2021 ман дар ҳамин кори хурди илмӣ иштирок карда ва сазовори дипломи дараҷаи 2 гардидам соли 2021. рақибонатон масалан чӣ гуна буданд бо шумо? яъне сабқат чӣ гуна сурат гирифт миёни шумо ва рақибонатон? ман дар ин кори хурди илмӣ беҳад талош мекардам ки сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардам. ин озмун хеле душвор буд, рақибонамон зиёд буданд ва ҳамин тавр ман
ғолиб шудам ва соли 2022 соҳиби шоҳҷоиза гаштам аз ҳамин кори хурди илмӣ. шумо якбора 2 сол дар ҳамин кори илмӣ иштирок намудед, ҳам соли 2021 ва ҳам соли 2022. Дипломи дараҷаи 2-ро дар соли аввал ба даст овардед ва дар соли дуюм тавонистед ки шоҳҷоизаро ба даст оваред. Хоб, дар мавриди гирифтани шоҳҷоиза бисёр барои мо ҷолиб аст ақл бикунед, чӣ гуна ба шумо муяссар шуд? Азбаски ман хело талош кардам ва ҳамон кори хурди илмиамро бештар тадқиқот кардам, пеш бурдам, сазовори шоҳҷоиза гаштам. вақте шумо шоҳҷоизаро ба даст овардед, ҳамсинфонатон, омӯзгоронатон, падару модар шуморо чӣ гуна қабул карданд, чӣ гуна истиқбол гирифтанд ва шояд болоӣ боз ягон туҳфаи дигар ба шумо пешниҳод карданд? Марамад. волидайнам аз ҳамин иқдоме ки ман ба даст овардам хело ҳам шод шуданд ва омӯзгорон низ ба ман боварии комил ҳосил намуданд ки ман метавонам дар дигар озмунҳо низ ҳамин хел соҳиби шоҳҷоиза гардам ва мақомҳои назаррасро ба даст оварам. чӣ гуна ки дар аввали суҳбат ёдирас шудем, қаҳрамонони барномаи мо чанд рӯз қаблтар дар сабқати байналмилалӣ ки дар шаҳри Анталияи Туркия доир гардид иштирок намуданд, яке аз фанни забони русӣ ва дигаре аз фанни таърих ва ҳуқуқ ва мақомҳои назаррасро ба даст оварданд. ва алҳол мебинем ки сабқат чӣ гуна доир гардид дар давлати Туркия ва мебинем ки чӣ гуна тавонистанд ин қаҳрамонони барномаи мо сазовори мақомҳо гарданд. Чӣ гуна омода шудед, ки шуморо пешниҳод кард ва чӣ гуна тавонистед ки сафар кунед ва сабқат чӣ гуна гузашт? Марамад. хоб саъю кӯшиши зиёд дар омодагии мо ин омӯзгорони забон ва адабиёти рус буданд ки яке аз онҳо ин роҳбари синфи ман буд, Манафова Арзу Абулфазловна, ва боз омӯзгори забон ва адабиёти рус Шабурова Ҷанат Халматовна буданд. ҳар рӯз баъд аз дарсҳо ман бо онҳо дарсҳои иловагӣ мегирифтам ва кӯшиши зиёд мекардам то ки боз мавзӯъҳои нав беҳад тайёрии зиёдро дидам ва ба онҳо ман миннатдории зиёдро мехоҳам баён кунам. дар ин олимпиадаи байналмилалӣ хело ҳам ҷиддӣ тайёр дидам ки омӯзгорони литсей бо ман хеле ҷиддӣ тайёрӣ диданд ва мехостам миннатдории худро ба роҳбарияти литсей расонам ки бо мо хонандагон чунин саъю кӯшиш мекунанд ки то мо сазовори ҷойҳои намоён гардем. Олимпиада аз соли 2008 то ҳол баргузор мешавад ки ҳамасола хонандагон аз Тоҷикистон ба шаҳри Анталияи Туркия мераванд ва имсол 1200 нафар иштирокчиён буданд аз тарафи Тоҷикистон ки байни давлатҳои Осиё Тоҷикистон мақоми аввалро гирифт дар шумораи ҳамин иштирокчиён. ва мо низ 8 нафар хонандагони литсей 3 медали тилло, 1 то нуқра ва 1 то биринҷиро ва 2 то биринҷиро ба даст овардем. саломат бошед. ва як чиро қайд кардан мумкин аст тамошобинони азиз ки худи қаҳрамони барномаи мо Ёсман 1 медали тилло, 1 медали биринҷӣ ва 1 дипломро тавонистанд ки ба даст оваранд. аҳсан мегӯям барои шумо ки дар як сабқат ба даст овардани чунин ҷоизаву масалан диплому ифтихорномаҳо ин кори саҳлу осон нест. ва тамошобинони азиз, чӣ гуне ки шумо мушоҳида намуда истодаед, дар назди мо шумораи зиёди диплому ифтихорномаҳо ҳаст ва ин бозгӯи он аст ки воқеан ҳам қаҳрамонони барномаи навбатии мо метавонанд дар сабқатҳои сатҳи ҷаҳонӣ миёни дигар иштирокчиёни мамлакатҳо рақобат кунанд ва метавонанд муваффақ шаванд. бори дигар аҳсан мегӯям барои шумо ва ман итминони комил дорам ки иштироки шумо дар ин барнома боиси ибрати дигар хонандагон хоҳад буд ва дигар хонандагон низ воқеан ҳам талош мекунанд ки мисли шумо ҳамин гуна дар сабқатҳо иштирок намоянд ва мақомҳои назаррасро ба даст оваранд. мо баъд аз чанд лаҳза барномаи ифтихорро идома медиҳем. идома дорад барномаи ифтихор, тамошобинони азиз, ва акнун мехоҳем бо санам суҳбат бикунем. ва санам, шумо низ дар ҳамин олимпиадае ки мо аз Юсман пурсон шудем дар шаҳри Анталияи Туркия доир гардид, иштирок намудед аз фанни забони русӣ. хоб, иштироки шумо чӣ гуна сурат гирифт? ман медонам ки ҳарчанд ки шумо дар як олимпиада, дар як давлат, дар як шаҳр будед, аммо шояд ба қисматҳо ҷудо шуда буд ва дар мавриди иштирокатон мегуфтед. дар он ҷо иштирокчиён хеле зиёд буданд.
аз фани забони русӣ инчунин аз тоҷикистони азизи худамон талабагон аз муассисаҳои гуногун иштирок мекарданд ва дар он ҷо зиёда аз 20 саволномаҳо буданд. ман 62 хол гирифта ҷои якумро ишғол кардам. медали тилло ба литсеи худамон овардам. метавонед ҳамон медал дар назди мо аст нишон бидиҳем? бале, ман медали тиллои дар он ҷо нависондагӣ аст ки ин дар шаҳри Анталия ҷои якум аз фани забони русӣ. ва медали шумо низ дар наздатон аст. метавонед нишон бидиҳед ба тамошобинон? ҷои якум ва ҷои сеюм. бале, офарин, саломат бошед. бармегардем сари широкатон дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва шумо ифтихорномаро дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фаннӣ аз фанҳои ҷамъияти гуманитарӣ ба даст овардед ва ин иқдомам бо дастгирии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон буд. хоб дар мавриди ба даст овардани ифтихорнома ҳарф мезанем. чӣ гуна тавонистед ки ин мақомро ба даст оваред? ман ки таҳсилам бо забони русӣ аст аз синфи як то ҳол ва аз забони давлатӣ дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ шаҳри ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок мекунам. ҳамасола дар олимпиадаҳои шаҳрӣ сазовори ҷойҳои 2 ва 3 мегардам аз фани ҳамин фанҳои ҷамъияти гуманитарӣ. ва соли 2022 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани забони давлатӣ сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам. бале, ташаккур барои шумо. хуб, санам, аз шумо мехоҳем пурсон шавем ки боз дар кадом сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ шумо иштирок намудед ва тавонистед мақомҳоро ба даст оваред? марҳамат. аз синфи 5 сар карда ман ҳар сол дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ аз фанҳои забонҳо иштирок менамоям ки қисми зиёди онҳо ин забон ва адабиёти рус мебошад. ва дар соли 2022 ман дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ низ иштирок карда аз фани забони русӣ ҷои сеюмро ишғол кардам ва ба литсеи худамон медали биринҷиро овардам. бале, саломат бошед. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, фикр мекунам шумо шояд дар рӯи мизи мо як чиро мушоҳида кардед ва инам бошад ҳамин гитараи бисёр хурд. ин бесабаб нест дар болои мизи мо ва мо баъд аз чанд лаҳза сабаби яъне овардани инро барои шумо хоҳем гуфт ва алҳол мехоҳем доир ба иштироки қаҳрамони барнома Ёсуман ҳарф бизанем дар мавриди ҳунари дигарашон ва ёдрас мешавем. Ёсуман рассоми бисёр хуб аст ва аз рассомӣ низ дар як сабқати сатҳи байналмилалӣ иштирок намудааст ва тавонист мақоми назаррасро ба даст овард ва ин сабқат миёни хонандагони зиёд доир гардид ва сину сол аз 15 сола то 18 соларо дар бар мегирифт ва ҳоло мебинем ки дар кадом давлат доир гардид, аз фани санъати тасвирӣ кадом расмро пешниҳод кард ва ҷои чандумро ба даст овард. марҳамат. ин озмун дар шаҳри Анталия низ баргузор гардида буд ки дар он ҷо ман аз санъати тасвирӣ иштирок карда байни сину солони 15 то 18 сола ва дар ин озмуни рассомӣ сазовори ҷои аввалро гаштам. дар ин олимпиадаи байналмилалӣ ман аз 2 фан иштирок карда яке аз онҳо санъати тасвирӣ мебошад ки дар ин олимпиадаи байналмилалӣ ман сазовори ҷойҳои 1 ва 3ро ишғол карда ва дар ин ҷо зиёда аз 20 давлат буд ки давлатҳои Осиё бештар буданд ва ман махсус аз санъати тасвирӣ ҷои якумро гирифтам. аз таърихи ҷаҳон бошад сазовори ҷои 3 гаштам. аз сабабе ки мавзӯъ озод буд ман маконҳои таърихиро пешкаш карда дар он ҷо пешниҳод кардам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хуб, дар мавриди широкатон дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ ҳарф задем ва аз Сана мехоҳем пурсон шавем ки метавон дар ҳамин гуна сабқатҳо ягон дӯст пайдо кард? марҳамат. бале, чаро не. дар он ҷо ман дӯстҳои зиёдро пайдо кардам, бо онҳо шинос шудам. дар он ҷо иштирокчиён ва хонандагон аз мамлакатҳои гуногун буданд. зиёда аз Осиёи марказӣ буд. дар он ҷо ман бисёр дӯст аз
мамлакатҳои Узбекистон, Казақистон ва Туркменистон дӯстони зиёдеро пайдо кунам ва бо онҳо дӯст шавам. саломат бошед. Шумо асбаби он ки аз фанни забони русӣ бештар муваффақ ҳастед, ман фикр мекунам ки аз адабиёти ҷаҳон бисёр бархурдоред ва метавонед як шеър аз намедонам шоирони яъне рӯззабон барои мо пешниҳод кунед. Шояд аз адабиёти муосираш бошад ё ки аз адабиёти классик бошад. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверь, она завоет, то заплачет, как дитя. саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Ёсуман, шумо низ дар як сабқати қироати шеъри беҳтарин иштирок намудед ва мо маълумот дорем ва дар ин конкурс соҳиби диплом шудед. Ва аз ҳунаре ки шумо чӣ гуна шеърро қироат мекунед мо бархурдор нестем ва шояд тамошобинони мо низ бархурдор набошанд. Бида айни замон сараввал дар мавриди ҳамин конкурс ҳарф мезанем ва баъдтар як шеъри бисёр пурмазмунро ба тамошобинони шабакаи Баҳористон қироат хоҳем кард. ин конкурс байни давлатҳои Осиё баргузор гардида буд ки зиёда аз 10 давлатҳо буданд ва ман бо 3 забон дар ин озмун қироати шеър пешкаш карда ва сазовори диплом гаштам. саломат бошед. Яъне шумо бо 3 забон шеър қироат кардед. биёед кани пешниҳод кунед барои мо. бо забони русӣ, тоҷикӣ ва англисӣ. Марамат. Биёед аввал бо забони тоҷикӣ, баъдан бо забони русӣ. ҳарчи ӯ аз моли дунё дошт дод, хиттаи Балху Бухоро дошт дод, суннати волову девон дошт дод, тахти Сомон дошт дод. Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Теперь я знаю вашей воли, меня презрением наказать, но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас. саломат бошед. Ташаккур барои шумо. аҳсан. тамошобинони азиз, мо атрофи ҳамин конкурс ҳарф мезанем ва дар ҳамин конкурс низ санам иштирок намудааст ва дар мавриди ҳамин гитараи хурдакак мо чанде пеш суҳбат карда будем ва гуфтем ки мо баъдтар ҳарф мезанем дар бораи ин ва санам аз рӯи жанри навозиш ба қавле шумо иштирок кардед ва як сурудам ва фикрам ки хондед ва ин ихтиёри шумо аст. Агар хоҳед мусиқӣ пешниҳод кунед ва агар хоҳед ҳамроҳи сурудаш пешниҳод кунед. Марамат. саломат бошед. дар мавриди ҳамин мусиқие ки навохтед, ин кадом асар аст метавонед бигӯед ва пешниҳод кардед мусиқиро дар ин конкурсе ки пештар мо ёдрас шудем ва ҷои чандумро гирифтед? хуб, ташаккури зиёд. ин мусиқӣ аз филми Гарри Поттер гирифта шудааст, барои он ки ин яке аз филмҳои дӯстдоштаи ман мебошад. ман бо ин мусиқӣ дар озмуни Мисс Олимпиада 2022 иштирок намудам ва дар он ҷо ба финал гузаштам ва дар он ҷо ба ман дипломи Мисс Олимпиада 2022 ва номинация Мисс Талант диплом пешкаш намуданд. Бале, саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Кадом сабқатҳое ҳаст ки шумо бояд дар оянда иштирок бикунед? дар айни ҳол ман тайёрии ҷиддӣ
барои олимпиадаи шаҳрӣ аз фанни забон ва адабиёти рус тайёрии ҷиддӣ дида истодам бо омӯзгорони худ ва ба онҳо ман низ миннатдории зиёдро мехоҳам баён кунам. бале, саломат бошед. ҳаст ҳамин гуна озмуну олимпиадаҳое ки иштирок намудед ва ҳоло шумо ҷанбасти онро мунтазир ҳастед ки чандум мақомро шумо ба даст овардед? метавонед бигӯед? ман боз дар олимпиадаи байналмилалӣ дар шаҳри шанхайи ҷумҳурии мардумии чин ки баргузор гардид, дар он ҷо низ иштирок карда ва умедворам ки сазовори ҷойҳои намоён мегардам ва ҳоло маълум нест ки ман ҷои чандумро гирифтам. бале, саломат бошед, ташаккур барои шумо. хоб, дар мавриди иштирокатон дар озмуни шаҳри ту қалби Тоҷикистони Душанбе суҳбат кардед. Кадом номинатсия? Дар кадом номинатсия? ман дар номинатсияи қироати шеър дар васфи пойтахти азизамон шаҳри Душанбе иштирок карда ва қироати шеърро кардам. яъне кадом шеър буд ва агар имкон бошад маромад ҳамон шеърро ба тамошобинони мо низ қироат бикунед, то ин ки тамошобинон боз баҳои худро ба шумо гузоранд. хуб, ташаккури зиёд. шеър аз шоираи Ширинкалом Шаҳрия Аҳтамзод пешкаши шумо мегардонам. сархати ҳаёти ман бо ту мешавад оғоз, бо ту эй Душанбе шаҳр, эй қаламрави эъҷоз. шеъри нав биафшонам бар сари ширкат варзида мисли мо сазовори ҷойҳои намоёнро гарданд. саломат бошед, ташаккур барои шумо. хоб, санам шумо. ман мехоҳам ташаккури зиёд гӯям ба устодони худ, ба директори лицеи рақами 2 барои хонандагони болоёқат. ба ҳамаи онҳо миннатдории зиёдро баён мекунам ва ба ҳамсолони худ муваффақият хоҳонам ва ба онҳо мехоҳам тавсия диҳам ки онҳо бисёртар хонанду ва бо баҳои хубу аъло мактабро тамом кунанд. ташаккур барои шумо, муваффақ бошед ва ман бовар дорам ки албатта минбаъд дар сабқатҳои дигар иштирок мекунед ва иштирокатон дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ минбаъд зиёд мегардад ва боварӣ комил дорам ки метавонем бозам аз ин ифтихорномаву диплому ҷомҳо бозам зиёдтар мақомҳои назаррастаро ба даст меорем ва обрӯи худ, падару модар ва Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд мебардорем. ман итминони комил дорам ки албатта дар Тоҷикистони азизи мо, на танҳо дар шаҳри Душанбе, дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон ҳамин гуна хонандагони фаъол ҳастанд ки дар сабқатҳои сатҳи гуногун иштирок намуданд, дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дастовардҳои зиёд доранд. шумо низ имкон доред яке аз қаҳрамонони асосии барномаи ифтихор бошед. суруғаи мо кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон ва ба сомонаҳои иҷтимоии телевизиони Баҳористон метавонед муроҷиат бикунед. тамошобинони азиз, инҷо барномаи навбати ифтихор ба анҷом мерасад. ба шумо тан сиҳатӣ ва хонаободӣ орзумандем. то барномаи навбатӣ, хайр.